салом бинандагони арҷуманд. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро манзури шумо мегардонем. дар нашри навбатии барномаи имрӯза вобаста ба ҷиноятҳои қаллобӣ, дуздӣ ва дигар кирдорҳои зиддиқонунӣ ки аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилии ошкор ва пешгирӣ карда шуданд барои шумо маълумот медиҳем. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. ҷавоне ки ба рабудани воситаҳои нақлиёти шаҳрвандон машғул буд аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе дастгир гардид. ин нафар истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошад. ҷавони роҳгумзада дар содири намудани ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт ва чанд далели қаллобӣ гумонбар аст. идомаи ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. дар пайи санҷиши аризаи шикоятии як нафар шаҳрванд оиди бедарак ғайб задани сабукрави шахсияш тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатияш 0045 MS01 кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе бо доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар гумонбари ҷиноятӣ дар моддаи 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил ё дигар воситаи нақлиёт бидуни мақсади тасарруф пешбинишударо дастгир намуданд. гумонбаршуда Саидов Диловар Хушбахтович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе санаи 13 май соли 2025 соатҳои 4 ба 5 субҳ ҳангоми дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе қарор доштанаш дари воситаи нақлиёти мазкурро ки дар таваққуфгоҳи фурудгоҳ қарор дошт боз намуда ғайриқонунӣ идора карда ба самти номаълум рафтааст. бо доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи мазкур Саидов Диловарро дар баромадгоҳи шимолии шаҳри Душанбе ҳангоми сафар намудан ба вилояти Суғд боздошт намуданд. аэропорт омадам ки фаҳмидам ки калитош дар чиз монда мошин дамонда соҳибои мошин калитош шаёдаш бироварда вошиштан рафтам. баъд ман омадам як калити дигар ҳаракати омадам мошинам ха гирифтам кӯй кардам мошина баъдам ха дадани шидам ки калитош дадани шуда баъд дадани шуда мошина заводид кардам ҳай кардам рафтам. чорабинии ҷустуҷӯӣ ва тафтишоти пешакӣ ошкор кард ки гумонбаршуда дар 4 ҳолати содир намудани ҷинояти қаллобӣ низ даст доштааст. аз ҷумла аз як нафар фурӯшандаи бозори Фаровон ба маблағи 12500 сомонии маҳсулот ба таври ғайринақдӣ харидорӣ намуда маблағҳои онро дар клубҳои шабона ва фароғату истироҳат сарф кардааст. 3 нафар шаҳрванд телефони мобилӣ қарз гирифта бурда телефонҳоро фурӯхта гуфтем ваъда додем ки пултона бармегардонем пулашона барнагардондем. як нафар дига аз бозори Фаровон маҳсулоти хӯрока гирифта дар маблағи 12500 сомонӣ гуфтем ақсар мефурӯшем пулашам биёрем метем дар ҳамадонӣ бурдем фурӯхтем шуд пулша барнагардондем ақсар дар ҳамин дискотекаҳои шаҳри Душанбе пулро истифода бурдем. чусту чолокии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе имкон надод ки бозошуда ба мақсади нопоки худ бирасад ва онро дар гармогармӣ яъне пас аз чанд лаҳзаи муроҷиати ҷабрдида ғофилгир намуданд ва хавфи содир намудани ҷиноятҳои дигар аз ҷониби ин нафарро пешгирӣ карданд. айни замон гумонбар ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда нисбаташ дар асоси моддаи 252 ва 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот ба роҳ монда шудааст. шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Туз аз боздошти як нафар аввонфиреб хабар медиҳад. сокини 35-солаи ноҳияи мазкур 2 нафар ҳамдиҳагони худро ба думи фиреб афтонда бо ваъдаи он ки ҳоҷаташонро бароварда мекунад маблағҳои онҳоро гирифта ба манфиати худ истифода бурдааст. вобаста ба кирдорҳои ин қаллоби макор дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Туз дар асоси аризаву муроҷиати шаҳрвандон зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии шаҳрванд Рӯзизода Али Муҳаммадтолиб соли таваллудаш 1990-ро ҳамчун гумонбар дар содир намудани якчанд ҳолатҳои ҷинояти қаллобӣ дастгир намуданд. дастгир шуда ки гузаштаи доғдори ҷиноӣ дораду маҳз бо моддаи 247 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст аз ин ба худ хулосаи лозимӣ набароварда такроран даст ба ҷиноят задааст. чунончи гумонбаршаванда моҳи апрели соли 2024 ба боварии шаҳрванд Худоёров Қурбон сокини ноҳияи шаҳри Туз даромада аз ӯ маблағи 13 000 сомониро гирифта ваъда додааст ки бо воситаи шиносояш дар муддати 1 моҳ ақди никоҳи писарашро бекор мекунад, аммо ном бурда маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. ба ғайр аз ин ӯ такроран моҳи ноябри соли 2024 ҳангоми дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон қарор доштанаш тавассути телефони мобилӣ ба боварии
باری یک نفر زن زویرова ساکن ناحیه شهر توس درآمده با بهانه آنکه در مهاجرت مهنتی قرار دارد و امکانی سری وقت پرداخت نمودن قرضی از بانک گرفتهاش را ندارد، از او خواهش می‌نماید که 4000 سامانی را از نام او به بانک پرداخت نماید و هنگامی برگشتن مبلغ‌های پولی را برایش برمیگرداند. بعدی برگشتن چندین ماه از جبر دیده کناره‌جویی نموده مبلغ‌های پولی را برنمیگرداند. ریاست گفتگوی جنایتی وزارت کارهای داخلی دو تن از مشغول شوندگان فالبینی را معاین نمود که در منزل‌های استقامتی خود با استفاده از گمراهی بعضی از شهروندان به فالبین‌ها باور داشته فعالیت می‌بردند. مایور میلیسیا احسان عبدالله‌زاده وابسته به نیرنگسازی این نفران گزارش تهیه نموده است. با همین طرز شهروندان ساده و زودباور به ساحران و فالبینان که خود در بند مشکلاتند برای برطرف کردن مشکلی التجا می‌نمایند. کارمندان ریاست گفتگوی جنایتی وزارت کارهای داخلی کردارهای مردم فریبانه باز یک نفر زن باباخانه و فیضیما نادیرانه سال تولدش 1972 زاده و استقامت کننده ناحیه یوان را آشکار نمودند. نام برده با استفاده از کارت و تسبیح گویا تقدیر آینده شهروندان را پیشگویی نموده با واسطه قلف، سوزن و رشته، اسپند و محصولات خوراکواری از قبیل شکر و پیسته و بختکشایی گرم نمودن مناسبت‌ها و کشایش کار مشغول بوده است. من چند مدت شد بر این کس با کارت فول میکشویم، با تسبیح میبینم، قیتر میکنم یا همش کشایشه، اسپند، شکر. اگه قلف باشه برای راه کشو میکنم. این قلف ها همه میخونم میگم بر اود پردو تمام. باباخانه و فیضیما که دانش دینی ندارد با دادن تومار و تشتاب به مزاجان گمراه وعده کشایش کار میدهد. نام برده تشتاب ها را تنها از روی شکل روی بردار نموده نوشته خود را خوانده نمیتواند. من این تشتاب ها را برای کشایش کار میدهم، معلومات دینی ندارم، مراجعه میکنم، همین را نسخه برداری کرده میدهم. هنگامی از نظرگذرانی تلفن موبیلی نام برده معلوم گردید که شهروندان از فدراسیون روسیه برای فالبینی توسط علاقه واتساپ با باباخانه و فیضیما عکس روان نموده با پرداخت مبلغ معین از او کمک میخواستند. برخی شخصانی زودباور نیز برای رونق یافتن تجارت و کشایش کار فرزندان به منزل استقامتی نام برده آمده با وعده های بر دروغ او باور میکردند. من خانه فیضیگل رفتم، قطعش همونجا شدیم چخچه بافتم این رشته چیه؟ گفت که رشته ما کشایش میتیم. بافتم خیلی کشایش برای فرزندای منم ته بعد دادن. بعد خیلی گفت که دیگه چیکار کنم؟ گفت که خیلی بر اود پارتو بردم اود پارت افتم. ماتریال میفروشم، امی خانه اپای فیضی رفتم، گودکانه میفروشم، امی سف کار کشایش کار. با این مانند از جانب کارمندان ریاست مذکور شهروند علی و زیبا رحیم‌الله سال تولدش 1959 ساکن دهه مهرآباد ناحیه فیض‌آباد بازداشت گردید که با استفاده از خانه زنبور، تاری تورتنک، اسپند و خسی چهارراه دختران ساده و گمراه را گویا بختکشایی می‌کرده است. نام برده میزاجان را در منزل استقامتیش قبول نموده همزمان با واسطه کارد و دعاخوانی به بیماران گوناگون وعده شفا می‌داده است. خسی چهارراه اینایی دود که گفتم این چه تورتنک، این خانه زنبور، این اسپند اومد امی دختره گفت این نمیاره بردود که وقتی که شده میکنه میری برای شکنی اومد این نمیکنه. وابسته به حالتهای جای داشته نسبت بازداشتگردگان با دسترسی ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده. آنها قطعاً آگاه کرده شدند که در حالتی تکراراً دست زدن به چنین کرداری مردم فریبانه به جوابگری جنایتی کشیده میشوند. در این قسمت برنامه باز از مردم فریبی یک نفر زن که در حدود شهر حصار با فالبینی مشغول بود گزارش تهیه نمودیم. متوجه باشید. این هم کارولا میبینم، من صدا میبینم راه پاشه چیزی که برام میگم که این همی کار این همی سو همی سیاه کشید نمی کرخه داره علم.
ҳилаву макр ва афсункориҳои ҷодугарону фолбинҳо ҳамеша аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуда ботил будани он пешниҳоди шаҳрвандон карда шавад ҳам, вале маҳз эътимоду муроҷиати баъзе аз шаҳрвандони кӯтоҳандеш боиси аз байн нарафтани ин тоифаи мардумфиреб гардидааст. кормандони шӯъбачаи милитсияи деҳоти шарораи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабини оперативию санҷишӣ шаҳрванд сайфиддинова эркамол файзуллоевна соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки шарораи шаҳри ҳисорро дастгир намуданд ки номбурда дар манзили истиқоматии худ ба сейру ҷоду ва фолбинӣ машғул буд. сайфиддинова эркамо бо истифода аз карта гӯё тақдири ояндаи шаҳрвандонро пешгӯӣ карда мизоҷони кӯтоҳандешу сабукфикри худро бо ҳар афсункорӣ ба доми фиреби худ ҷалб намудааст. инчунин бо истифода аз қулфу калид, шам, сӯзану ришта, чойи қоқ, акс ва ҳар гуна ҷисмҳои карахт гӯё муносибатҳои байни зану шавҳарро гарм намуда муносибатҳои оилавиро мустаҳкам менамудааст. маълумоти пуррам то синфи даҳ масад маълумоти динӣ хеле надорам, айми татарӣ инам чизоро мехонам. моира қати хоҳараш омад, моира ина сурати шуша гуки очак кушоиш кӯ хоҳараш овард, моира ба назди ман 3 бор омадагия, хоҳараш 1 бор омад, инами сурати шуша инамира гӯ очак кушоиш кӯ ман кардам, андоми кардам ки мара кормандони милиса дастгир кардам. ай кардаи худам пушаймонам. шу якуму мара ба хотири фарзандом хона дод, дар фреби ҳами шӯи деюмум задам, истифодам бурд, қасамҳои бисёр хӯрда ки мақсад қатъи зиндагӣ мекунам, ҳамхе пулои банкша фақат медод, сару форма мекард, ай хонашон гирехт 6 моҳ, ҳамхе пулои ма ки тамом шуд, рафти сеюм бора да болом зан мегирад, меоям меравам, хе истифодам мебараву бо мегиреза мерава. инам ба ҳамин хотир омадам. барои ами мансур омадам, ами кавалерам меомад мерафтак, барои ами омадам, гуфтам бин пеши ами апаи ами эркамоҳае ки ами зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии сайфиддинова эркамо, карта, аксҳои шаҳрвандони содаву гумроҳ, шам ва дигар ашёҳо ҳамчун далели шайъӣ дарёфт карда гирифта шуд. нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи зафаробод ҷиҳати муайян ва ошкор намудани ҳолатҳои ба сеҳру ҷоду машғул гардани шаҳрвандон фаъолияти худро тақвият бахшида мунтазам чорабиниҳои мақсаднок доир менамоянд. дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Шаҳодат Бердиева соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи шаҳраки Зафарободи ноҳияи мазкур ҳангоми дар манзили истиқоматиаш ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул шудан дастгир гардид. боздоштгарда чанд муддат ин ҷониб ба фолбинию сеҳргарӣ машғул гарда бар ивази маблағҳои муайяни пулӣ дар ашёҳои гуногун ба монанди қулфу ришта, акс, хун кардани мурғ ва ғайра сеҳру ҷоду карда бо ин васила гӯё ба онҳо бахти сафед, дилгармӣ, кушоиши кор, шифоёбӣ ва наҷот аз ҳар гуна бемориҳо мебахшидааст. чунончи номбурда бо мақсади шифо ёфтан бар ивази маблағи пулӣ дар бадани як нафар мизоҷи худ хуни мурғ молидааст. ман 1 сол боз ҳамин сирри ҷоду кутӣ машғулам. хонамба як занак даромада омад, пешаш як писар кутӣ. писарам каса мурға гирифта кушта ҳамин баданаш ба уни мурға молидам барои шифо ёфтан. ман суни вая манба 40 самон партофта бурафт. ман кардаги корам пушаймон. айни ҳол нисбати ҳуқуқвайронкунанда тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шуд. дар натиҷаи санҷишҳое ки аз ҷониби кормандони риёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе доир карда шуд, якчанд ҳолати вайрон намудани фазои экологӣ, риоя накардани қоидаҳои боркашонӣ, риоя накардани талаботи ҳифзи муҳити зист ҳангоми ҳамлу нақл ошкор карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
воситаҳои нақлиёте ки дар таркиби дудашон моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст ва дигар нақлиёте ки ифлос дар ҳудуди пойтахт мегарданд ба муҳити зист ва саломатии ҷомеа таъсири зишт дошта ҷиҳати пешгирии ин омил ва ҳифзи фазои экологӣ тоза нигоҳ доштани муҳити зист аз ҳар гуна партовҳо кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ пайваста санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. зимни хизматбарӣ аз ҷониби кормандони ин ниҳод ҳолати тозагии воситаҳои нақлиёт ва риояи қоидаҳои боркашонӣ мавриди санҷиш қарор дода шуд. амалиёти санҷишӣ аз ҷониби раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди пойтахт баргузор гардида дар ин зимн як қатор қонуншикании ронандагони воситаҳои нақлиёт ошкор карда шуд. аз ҷумла муайян гардид ки воситаҳои нақлиёти боркаш бе болопӯш ва бе рақами қайди давлатӣ ба кашондани масъулияти сохтмонӣ машғул гардида дар ҳолати ифлосӣ дар ҳудуди шаҳр ҳаракат доранд. ҳамзамон ҳолати ихроҷи газҳои зараровари автомошинаҳои ба шаҳр воридшаванда аз ҷониби кормандони милитсия санҷида шуда нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёте ки аз меъёри муайяншуда зиёд газҳои зараровар ва дуди ғализ ихроҷ менамоянд протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. тибқи супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохила ва нақша чорабиниҳои алоҳидаи роҳбарияти раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳайати шахсии ҷузъу томҳои раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноёҳ ва вилоятҳо нақша чорабиниҳои махсуси мақсаднок гузаронданд ки нисбати чунин ронандагоне ки бо автомошинаҳои дар боло зикршуда бо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ даст мезананд, нисбати онҳо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда автомошинаҳои онҳо барои то бартараф намудани камбудиҳои дар боло зикршуда ба ҷаримагоҳи муваққатӣ дастрас карда шуданд. маврид ба зикр аст ки ҳифзи муҳити зист дар тамоми давру замон муҳимтарин вазифаи инсоният ба ҳисоб рафта ҳар як фардро мебояд ки дар баробари масъулини соҳа дар муҳофизати табиат ва фазои экологӣ саҳми арзандаи худро гузоранд, зеро саломатии ҷомеа ба фазои экологӣ робитаи ногузастанӣ дорад. ҳамватанони гиромӣ, дар фарҷоми барнома хоҳони онем ки дар рӯзгоратон ҳамеша адолату амният пойдор бошад. хайр, тансияту хунобод бошад.